афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. ассалом бачаҳои азизу меҳрубони ман, бо мо бошед. имрӯз ман бароятон афсонаи шерҳангро мехонам. афсонаи халқи тоҷик. инак омода ҳастед? ин тавр бошад, гӯш кунед. буд набуд харе буд. соҳиби бераҳме дошт, ки аз пагоҳ то бегоҳ кор мефармуду ба вай хӯроки дуруст намедод. хар хост, ки гурехта халос шавад ва ҳамин тавр ҳам кард. рафту рафт, дар домани кӯҳ алавзоре дид. ғами дунёро фаромӯш карду чарида гашт. рӯзе як шер аз кӯҳ фуромада, харро дида ҳайрон шуд ва беҷуръатона пеши ӯ омада пурсид: ман мисли ту ҳайвонеро дар умрам бори нахуст мебинам. ту кистӣ? чӣ ном дорӣ? инҷо чӣ кор мекунӣ? хар сахт тарсида буд. аз ҷони худ умедашро канд, аммо сир бой надода худро далер гирифта гуфт: ман як баҳодурам. касби ман несту нобуд кардани ҷинси гург аст. номам Шерҳанг. хар вақти ҷавоб додан ба сару пӯи шер буд диққат нигоҳ кард ва аз дил гузаронид, ки ин ҷонвари номдор зӯртарини дарандаҳост. вай дар дилаш нақшаи чӣ хел пора карда хӯрдани ӯро мекашад. аз ин фикр ӯ ба даҳшат афтода, бо тамоми қувваташ овозашро сар дода ҳангос зад. чунон ҳангос зад, ки кӯҳу саҳро ларзид. шер сахт ҳаросид ва рӯ ба гурез овард. ба пасаш нигоҳ карда мегурехт, ки аз пешаш гург баромад. эй шоҳи ҷангал, гуфт гург, ба ту чӣ шуд? аз кӣ тарсидӣ? магар ба саёдони силоҳдори хунхор рӯбарӯ шудӣ? эй гург, гург, напурс, гуфт шер. Шерҳанг ном як даранда пайдо шудааст. нараш замину замонро ба ларза меовард. агар намегурехтам, ба хаёлам маро пора мекард. кани ба ман нишон деҳ он шерҳангро, гуфт гург. бинем чӣ дарандаест. шер дар ҳоле ки дилаш меларзид, тарсида аз кӯҳ фуромад ва харро ба гург нишон дод. хар бо сари хам ва бепарво алаф канда мехӯрд. гург коҳ хандида ба шер гуфт: эвой, эвой ба ҳоли ту бар ин баҳодури баҳодурон. бо ҳамин дилу гурдат чӣ хел худро шер гуфта гаштаӣ. вай шерҳанге, ки ту бо вай дучор шудаӣ, як хари муқаррарист. ин хар аз ман гӯшт қарздор аст. рафтем дошта мехӯрему, ту ҳам сер мешавию, ман ҳам. не, худат рав, гуфт шер. ман сад шукр мекунам, ки аз он халос шудам. гург гуфт: ин тавр бошад, ту ҳамин ҷо тамошо карда ист. бин, ман рафта чӣ хел ин шерҳангро дошта порра мекунам. гург тозон ба пеши хар омад.
хар ӯро дида сояи девор бар ин шах шуд. баъд як нав карда худро ба даст гирифту ба гург салом додаву таъзим карда гуфт: эй шоҳи гургон, мебинам ки ту мехоҳӣ маро пора пора карда бихӯрӣ. ихтиёрат, маро илоҷи халосӣ нест. ҳаминро ҳам нағз медонӣ ки падару бобоёни ту ки фақат гӯшти гӯсфанду оҳу мехӯрданд, аз хӯрдани гӯшти хар ор мекарданд. ман ор намекунам, гуфт гург. ман туро ҳамроҳиҳо ана он шер ки ту дурӯғ гуфта ӯро тарсонда гурезондаӣ мехӯрам. хар дар ҷавобаш гуфт: гуфтам ки ман дар ихтиёри ту. танҳо мехӯрӣ ё ҳамроҳи шер, ин кори туст. лекин ба ту як пешниҳод дорам. ту тамоми умр пиёда, яъне бо пои худ мегардию аз роҳати савора хабаре надорӣ. одамизод барои он ки ба мо савор шуда гарданд, ғами обу хӯрок ва ҷои зисту зиндагонии моро мехӯранд. он гоҳ ба мо савор шуда ҳар ҷо хоҳад меравад ва аз азоби пиёдагардӣ халос мешавад. ту ҳам ақаллан як бор лаззати саворагардиро чашида бин. мехоҳӣ ки ман ба ту савор шавам? хайр, нишаста бин, аз ту чӣ меравад? гуфт хар. ту дар пуштам, ман асири ту. савор шав, баъд мефаҳмӣ ки савора чӣ роҳате дорад. ҳаминро ҳам бояд гӯям ки ман 3 нав гашт дорам: юрға, лӯк-лӯк, чорхез. чӣ маънӣ дорад ин гаштаҳо? гаранг шуд гург. хар ҷавоб дод: юғура, майда қадам зада, чун оби равон ором рафтан. лӯк-лӯк, ҳамин хел қадам мезанам ки пуштам пайваста баланд мешавад. чорхез, яъне тез, бо суръат, бо двор метозам чун оҳу. суханони хар ҳаваси гургро оварданду вай дар дилаш гуфт: хайр, як савор шуда бинам, дар воқеъ чӣ зарар мебинам? хар зери ман, ҳар вақт хоҳам мехӯрам. ҳамин хел фикр карду ба хар савор шуд. хар аввал юғура, майда қадам зада, сабуку равон рафт. гарданамро сахт дор, мабодо нафтӣ, гӯён лӯк-лӯк давид. сипас ба гург гуфт: акнун навбати чорхез. пойҳоятро ба шикам часпону, чашмонатро пӯш ки бо суръат медавам. агар чашмонатро напӯшӣ, роҳ ба назарат ба ақиб давида истодагӣ бар ин менамояду сарат чарх мезанад. гург чашмонашро пӯшид. хар чорхез зада сӯи деҳа рафт. одамон дар болои хар гургро дида, белу каланду калтаку тешаю табар гирифта, гургро иҳота карданд. ин ҳамон гурге ки гӯсфандони думбакалони моро рабуда буд, гуфт яке. ин гург бӯзи маро хӯрд, гуфт дигаре. гӯсолаи маро ҳам ҳамин гург хӯрд, гуфт савумӣ. гург худро аз болои хар партофту гурехт. мегурехту калтак мехӯрд. сараш кафиду пояш шикаст. як гӯшаш ба дами теша бархӯрда парида рафт. ба ҳамин як илоҷ карда худро ба саҳро расонду хунчакон ба сӯи кӯҳ гурехт. шер ӯро ба ин ҳол дида хандаомез нарра кашиду гуфт: хар, чӣ хел будааст маззаи гӯшти харе ки ту онро пора пора карда хӯрданӣ будӣ? гург оҳ кашида гуфт: оҳ, вай аз он харони ман медонистагӣ набудааст. вай дар ҳақиқат шерҳанг будааст. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи шерҳанг. фикру андешаҳои худро нисбати ин афсона ба мо фиристонед. мо бошем бо шумоён хайру хуш мекунем. хайр то вохӯрии оянда. хуш бошед бачаҳои азиз.
افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خوابتان شیرین برد